салому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канал. дар намори имрӯзаи мо танҳо квартира мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо барои мо хеле муҳим аст. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, ки замини фурӯшӣ дорад, мошини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. бо тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем. Рекламаш без сума. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар Турсунзода 4 микрорайон. Дукомната квартира дар 7 этаж қарор дорад. 50 метр квадрат нархаш бошад. 180 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ё дар муҳоҷират аз дарди миёну пову даст, хунукзадагӣ, простатит, сус будани мардонагӣ, асаб ва рехтани мӯи сар ранҷ мекашед? Пас барои сифати хубро ба даст овардан танҳо ба ин рақамҳо тамос гиред ва шумо метавонед дастрас кунед дар куҷое ки набошед. ва барои маълумотҳои бештар ба сайти islamedic.ru дохил шавед. Силка дар комментария. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино, якомната квартира дар 9 этаж қарор дорад. 48 метр квадрат нархаш бошад. 165 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира бошад айни ҳол коробка. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед ва шумо иншоалло арзон мекунад. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Зарнисор, якомната квартира дар 4 этаж қарор дорад. 41 метр квадрат нархаш бошад. 158 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, цирк, якомната квартира дар 16 этаж қарор дорад. 55 метр квадрат нархаш бошад. 198 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об свет доимӣ ҳастак. ҳоҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. дом 21 этаж мебошад. ин хона дар 16 этаж аст. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Зарафшон, дукомната квартира дар 8 этаж қарор дорад. 56 метр квадрат нархаш бошад. 193 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Кипразем, дукомната квартира дар 3 этаж қарор дорад. 41 метр квадрат нархаш бошад. 191 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Кипразем, дукомната квартира дар 1 этаж қарор дорад. 44 метр квадрат нархаш бошад. 164 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад.